زندگیро ба саҳнаи театр ташбеҳ медиҳанд ва мегӯянд ки мо одамон ба мисоли ҳунармандонем ки дар саҳнаи зиндагӣ нақш мебозем. зиндагиро ба асари бузурге ташбеҳ медиҳанд ки дар он образҳои гуногунро мо одамон мебозем. зиндагиро ба дарёи пуртуғён, ба осмони бикарон ва садҳо рамзи дигар ташбеҳ медиҳанд ва ҳамаи ин вобастагӣ доштааст ба ҷаҳонбинии нигорандагон ки чӣ гуна ба зиндагӣ назар менамоянд. қаҳрамони навбатии барномаи пайроҳа ҳунармандест ки ба зиндагӣ бо нигоҳи хоса назар менамояд. аввалин бор дар вақти имтиҳони дохилшавӣ ман дидам як ҷавони қомат баланд, мӯйҳои дарози ҷингила дорад. خیلی جوان بودند و تئاتر آمدند. ما همونجا علاقه درک کرده بودیم که این اکتوری خاراکترناک میشه. ҳунарманди театр ва кино, коргардони театри давлатии масакавӣ ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ Набишер Пояндаев зодаи яке аз рӯстоҳои зебои Тоҷикистон аст. маҷрои пурталотуми рӯзгор ӯро аз деҳа ба шаҳр овардаву аз шаҳр ба вилоят, вале ҳар ҷое буда зебоиву лаззати замони бачагиашро фаромӯш накардааст. به یادم گفتن که طفلی و دامان مادر خوش بهشته بوده است، چون به پای خود روان گشتیم سرگردان شدیم. زادگاه مرا دهه درغ شریف، ریشه از بخارای شریف است. مردم ما مردم خیلی شوخ هستند، حاضر جواب هستند، حاضر گوی هستند، لیکن مردم بکینه هستند. در جایش جواب میدن، بعد 2 دقیقه همه چی رو فراموش میکنن، گویا هیچ چیز نبود. انا در همین دهه آباد درغ شریف سال 1963 من به دنیا آمدم. замони кӯдакӣ чун беҳтарин рӯзҳои зиндагӣ бо муҳаббати бепоёни волидон оғоз мегардад, вале барои Набишер ва бародаронаш дер давом намекунад. ҳанӯз дар дусолагии Набишер падараш ки ҳамагӣ 26 сол дошт аз дунё мегузарад. бори вазмини зиндагӣ ба дӯши модари меҳрубон ва бобои кӯҳансолаш мемонад. ӯ мегӯяд ки бобоаш дар деҳа аз зумраи он мардони соҳиби хатту савод буд, ба ин хотир эҳтиромаш миёни аҳолӣ бештар буд. گویا دیروزکک بود. با آینه نظر می افکنم و همان ریش های پهمی که بابای من داشتن، باور میکنید من عکس رودکی رو میبینم، بابای پاینده پیش نظرم پیدا میشوند. همینطور ما در زیر قنات بابایم و مهربانی های مادرم بابایا رسیدیم. дониши авваларо Набишер дар мактаби рақами 5 деҳаашон ки он ҳангом ба номи Абдулқодири Бедил буд гирифтааст. ӯ дар ин макон то синфи 4 таҳсил карда хондану навиштанро инҷо омӯхтааст. пайроҳаи рӯзгор Набишерро аз деҳаи дарғи ноҳияи Айнӣ ба деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров меорад. он ҳангом аммаи Набишер дар Сомғор зиндагӣ мекард ва бисёр мехост то як нафар аз фарзандони бародараш ҳамроҳаш бимонад. ҳамин гуна давоми таҳсили худро Набишер дар мактаби миёнаи рақами 9 Сомғор мегирад. خلاصه که کودکی ما پسی سر شد. من در مکتب رقم 9 ناحیه باباجان غفورов پیش ناحیه خوجند بود. دهه سامغور مکتب ختم کرده حجت‌هایم را گرفته به شهر دوشنبه به دانشگاه صنعت به نام میرزا ترسونزاده سال 81 داخل شدم در شعبه اکتوری. گرچنده که بسیار میخواستم سراینده شوم، آوازخوان باشم و
намоишномаҳои телевизионие ки дар он ҳунармандон раҷаб ҳусейнов, асли бурҳонов барандагию ҳунарнамоӣ мекарданд, маро ба театр ҷалб кард. соли 1981 бояд мо қабул мекардем як курси бисёр нағз гӯем, хато намекунем. ҳар як устод, ҳар як омӯзгор орзу мекунад ки курси накӯ гирифта бошад. мо қабула сар кардем. зиёда аз 500 нафар омада буданд барои қабул шудан ба шӯъбаи актёрӣ. ҳамон давру замон факултети иҷрокунандагӣ буд ки шӯъбаи актёрӣ ба он шомил буд. қисса кӯтоҳ, ҳамин қадар духтарҳои олиҷаноб, ҳамин қадар ҷавонони соҳиби истеъдод омаданд ки мо ҳатто нисбатан гарангам шудем ки ба курс гирем. курси бисёр бонуфуз буд. аввалин бор дар вақти имтиҳони дохилшавӣ ман дидам як ҷавони қомат баланд, мӯйҳои дарози ҷингила дорад, қоши сиёҳ дорад. ман гуфтам ин қадар бачаи хушрӯй ин актёр мешудааст, актёри худохоҳад иншоалло нақс мешавад. ва ҳамон вақт баъди супоридани имтиҳонҳо аввалин бор ҷамъ шудем, шиносоӣ буд. баъд ҳамон ҷо ба Набишер аз рӯзи аввал маълум буд ки бисёр як шӯхтабиат аст. аз ҳамон якум рӯз аллакай оғоз кард, бо шӯхӣ худашро шинос кард. солҳои таҳсил барои Набишер ва ҳамсолонаш ҳамчун солҳои оғози ҳунармандӣ дар саҳнаҳои хурду калон сипарӣ мешавад. зеро ӯ бо дӯстонаш дар тамоми чорабиниҳои донишгоҳиву ноҳиявӣ пешсаф буданд. дар ин даргоҳи бузург Набишер аз мактаби ҳунармандони машҳури театр таълим гирифтааст. солҳои донишҷӯии мо беҳтарин устодон, ин беҳтарин солҳо буд. беҳуда мегӯянд ки солҳои донишҷӯӣ солҳои тиллоист, солҳои беғамӣ. на ғами коро мехӯрӣ, на ғами зиндагия, на ғами оила, на ғами зана, на ғами фарзанда, озодӣ. 5 соле ки дар донишгоҳ куҷо хоҳӣ мерӣ, ҳамроҳи ҳамкурсон, тӯй аст, маърака аст, шабнишинӣ аст ва беҳтарин лаҳзаҳое ки дар саҳна дур аз ҳама ғамҳои зиндагӣ фақат ғами саҳнаро мехӯрӣ. ҳамроҳи ҳамкурсҳо намоишномаҳои кӯтоҳ, порчаҳо бозӣ мекардем. ҳанӯз мо аз курси як вақте ки дохил шудем, роҳбари курси мо Малика Ҷӯрабекова, номзади илмҳои санъат, бо муассисаи ислоҳоти рақами намедонам 1 буд ё 2 буд дар 33 микроноҳия шартнома бастанд ва мувофиқи шартнома мо бояд дар як сол 2 маротиба консерт медодем ба зиндониён ва онҳо барои мо барои саҳнаҳоямон бояд декоратсия сохта медоданд бепул. бисёр як бачаи хушчақчақ, шӯхтабиат, зуд унс мегирад ба ҳамкурсон ва ёру дӯстон. ҳамеша фаъол буд, дар дарсҳо ҳамеша фаъол буд, бисёр шӯхиҳо мекард ва ҳамеша омода буд барои як шеър хондан ё ягон саҳна бозидан. ҳамеша омодагӣ медид ва дар дарсҳои ҷанги саҳнавӣ ҳам бисёр фаъол буд. вақте ки мо дар донишгоҳ таҳсил мекардем, он ҷо мо як этюде гузошта будем ки як этюди ҳиндугӣ буд. ана ҳамон этюд ман ҳозир чандин сол аст ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Набишер бисёр нақши аҷоибиро бозида буд, падари маро бозида буд. ва ин ана ҳамин этюд ҳар лаҳзае ки ягон чорабинӣ мешуд ё ягон иду айём мешуд, албатта ин дар анамон донишгоҳ намоиш дода мешуд. бо анами як этюд мо аллакай
шинохта шуда будем ҳамчун ҳунарманд. баъди хатми донишкада ӯ ягона аз ҳунармандоне буд ки намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон миёни ҳамсолонаш роҳхаташро ба тоҷикфилм навишта буданд. вале танҳоии аммаи кӯҳансолаш ки дар тарбияаш саҳм гузошта буд намегузошт то ӯ дар шаҳр бемонад. набишер медонист ки чашминтузории як модари кӯҳансол чӣ қадар мушкил аст. ба ин хотир аз намояндагони вазорат ва устодонаш илтимос мекунад то ӯро ба дилхоҳ театрҳои вилоят роҳхат бидиҳанд. омадем вазорат, ман хостам ки роҳхатамро ба театри Пушкин гирам ва гуфтанд ки бача ҷони ман, комиссия роҳхата тақсим кардагӣ аст, дигаргуна ҳеҷ мумкин нест. гуфтам ха чӣ кор кунем? ман кампиру мусаввиди пир дорам, ман наравам намешавад. гуфтан не, ё аз бари диплом мебурӣ ё хоруғ мефиристем. муовини аввали вазир рости гап Султон Сафар буданд. яке бохар шудан аз суҳбати мо баъд омадан гуфтанд бачам инҷа биё, мехоҳӣ театри Лухтаки Чикалс равӣ? гуфтам Лухтак аст, дигар чи ай? хонаи маданият партоид ман равам, мусаввид кампир рости гап зимистону баҳор азоб кашида нафақақати мана хонондан. бар роҳхатама гирифтан додан театри Лухтаки Чикалс омадам. набишер ки ҳунарманди саҳнаи театр буд, барояш бозӣ намудан бо лухтакҳо бегона менамуд. вале бо ҳамкории коргардони театр ва дигар ҳунармандон ӯ зуд ба ин бахш ворид мешавад. нахустин нақши ӯ дар театри Лухтак нақши эраҷи тилисмшикан буд. ин саҳнаро онҳо ба тамоми ноҳияҳои кишвар бурда буданд. соли 1985 бо ҳунармандони ҷавон ансамбли эстрадии Шабнамро ташкил мекунанд. дар ансамбли мазкур набишер беҳтарин таронаҳои мардумиро сароида ва ҳамроҳи дигар дӯстон ба шаҳрҳои собиқ иттиҳод сафар кардааст. мо шартнома баста 3 сол ягона ансамбли эстрадае ки дар тамоми ҳудуди Тюмень суруди тоҷикӣ, рақси тоҷикӣ ва албатта ҳамкориро сар кардем бо ансамбли зебо ва духтарои зеборо 5-6 нафар гирифта тамоми вилояти Тюмень 1 маҳ 1.5 маҳ консерт медодем. бону розигиашонро диҳам, мо ҳама табрик мекунем. баъди солҳои 2000 набишер ба театри давлатии масакавӣ мусиқии шаҳри Хуҷанд меояд. он замон ҳунарманди маъруф Ислом Саломов дар театр фаъолият мекард. нақши Ислом Саломов дар рушди театр хеле калон аст. нозукиҳои саҳнаи бузург, маҳорати эҷодкорӣ ва коргардониро набишер аз ин марди ҳунарманд омӯхтааст. Майт роздур хамош сержант ҷанҷолов диловари соро байдаши спорт мешавад. беҳтарин хислате ки он кас доштанд якумаш меҳрабонӣ буд. хислате ки Саломов доштанд ин яке аз беҳтарин хислатҳои инсоние ки ман аз он кас ҳамон чиза барои худам канда гирифтам. ин хусумат нагирифтан. Саломов ҳамроҳи ҳунармандо то мушту гиребон мешуданд. албатта ба фоида барои кор, барои саҳна, барои пешравӣ намоишнома буд. баъд аз 5 дақиқа фаромӯш мекарданд ки чӣ ҷанҷол буду, чӣ кашкаши то шапошапе меомад. мегуфтанд бачам биё бурем як қамро обед кунем. аз вақти қабул то имрӯз ман ҳама корҳое ки набишер пояндааш дар ҷодаи санъат, дар театр алохусус, дар кино кардаасту карда омада истодааст. ин корҳои шоиста гӯям агар хато намекунам, бисёр нағз гӯям агар хато намекунам, бисёр содиқ аст ба касбаш. гапаш гап, кораш кор.
набишер пояндаев дар саҳнаи театр беҳтарин нақшҳоро офаридааст. ба ӯ муассар шудааст то дар асари шикасти ташнагии Нуртабаров нақши Сипаргапис, дар намоишномаи нақши рӯдакии Озарахш нақши рӯдакӣ, дар исьёни арӯсони Саид Аҳмад нақши Маъмур, дар намоишномаи Тоҳир ва Зуҳро нақши Тоҳир, дар намоишномаи Ошиқам ман ошиқам нақши Диловар, дар намоишномаи Бозгашти айёми Шоди Солеҳ нақши Наимҷон, дар намоишномаи Ҷавонии Мушфиқии Темур Завқибеков нақши Оллоёрбой бозидааст. агар хато накунам солҳои 2000 сол буд бо ҳам шинос шудем ва то ба имрӯз бо ҳам дар саҳна ҳамчун партнёр кори эҷодии худро давом дода истодем. Набишер як бачаи хеле хушчақчақ аст. шеърҳои хеле бисёр медонад. дар кадом мавзӯъ набошад албатта ӯ бо шеър ҷавоб медиҳад. суханҳои нек мегӯяд. хеле меҳрубон аст. дилсӯз аст. нисбати оилаи худ, нисбати театр, якчанд маротиба дар театр намоишнома ҳам мондааст. مثلا من گفته نماند در اثری به زوال نورتبرف شکست تشنگی آنجا من شاه بازی میکردم، نبشیر بازی میکرد، سری شاه دیگر شاه بازی میکرد. قصه کوتاه همون وقت با هم بسیار نقطه سنجانه کار میکرد. چرا؟ حتی لباس خودش انتخاب میکرد که باید لباس همون پسری شاه باید چخیل شود که ما از دور نظارت میکردم. من میگفتم که آینده یک کارگردانی نکو میشود و باید گویم که نبیشر پاینده‌اف بسیار از بزرگان ما، یعنی غزل‌های عالی جناب، پارچه‌های عالی جناب، رباعیت‌های عالی جناب کلاسیکی را از بر کرده است. در گفت و شنید، در صحبت این را نه هر کس استفاده برده میتواند. یکی از خصلت‌های نکوی نبیشر پاینده‌اف این است که استفاده برده میتواند. ҳамчун коргардон набишер пуандаев асари Атахон Сайфуллоев дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо, асари Файзулло Ансорӣ модар нигарон буд, асарҳои Ҷумъа Қуддус зани шаҳрӣ ва макри зан, ангуштарини сеҳрноки Ворис Раҳмонзода, дайдучаи Шамсӣ Қиём, ҳамзамон найрангҳои Аҷуза Кампир ва даҳҳо саҳнаҳои хурду бузургро ба саҳна гузоштааст. набишер ки бисёр мехост ки намоишномаҳо гузорад дар театр, рафта боз таҳсили худро давом дод, курси режиссёрӣ ба итмом расонида омада як намоише гирифт ки модар нигарон буд аз Файзулло Ансорӣ ва ба ман нақши Малоҳатро дод ки ин ҳам яке аз нақшҳои асосӣ аст. нақши асосиро модари маро Малоҳат Абдушукурро бозӣ карда будам ва Малоҳатро ман бозидам. ва ман аз корбарии набишер, аз ҳамин диди набишер барои гузоштани намоишномаҳо хело ва хело қонеъ шудам. серталаб аст ва ҳамин актёронро, ҳунармандонро хело хуб интихоб кардааст ки ин намоишнома то ҳозир маҳбуби мухлисон шудааст. мухлисон мебӯянд, тамошо мекунанд ва изҳори миннатдорӣ мекунанд
و تا حاضر خواهشمندو خیلی بسیار است حتی به تئاتر آمده میگویند که ما همین نمایش تماشا کردن میخواهیم. کی میشود همین نمایش؟ البته این زحمتی نبشیر است که زحمت طلب است. من خیلی آرزو داشتم که مادرنگران بود که به صحنه برآید. من آرزوی من همین بود. بعد وقتی که من گفتم که من میخواهم که همین مادرنگران بود، میخواهم که در صحنه بازی کنم، برای که من تیار هستم و رول مادر بازی کردن. من گمان نکردم که نبیشیر میگیرد این نمایش نامه. بعد یکی آمد و گفت که اپای زلفیه، من انا همین نمایش نامه مادرنگران بوده گرفتم، شما رول مادر بازی میکنید. راستی گپ انقدر خرسند شدم، بعد گریه هم کردم. هر یک نمایشی که نبیشر پایندایف همچون کارگردان روی صحنه میگذارد، البته با من یعنی با سرکارگردان محاکمه میکنیم، مصلحت میکنیم و چی گویم یک نقطه آن وظیفه‌ای که مثلا تئاتر دارد، مثلا تئاتر امروز چی گفتن میخواهد با این نمایش، آن ایده‌ای که تئاتر امروز دارد، یعنی ما همه کسا همین در سر یک مقصد کار میکنیم. این خیل نیست که مثلا دیدی من این خیل است و من این خیل میگذارم، این خیل میمونم. این گونه نافهمی ها نیست، برای اینکه ما همه کسا یک ایده داریم که مثلا این نمایش برای مثلا گوییم برای جوانان امروزه، این نمایش در موضوع انا امروز داغی روز، یعنی ما محاکمه میکنیم و یک ایده رو پیشکشی تماشابین میگردن، نوبسته از اون که کارگردان نمایش کی است. خودی من هستم یا که خودی نبیشر پایندایف است. برای همین از همین سبب ما طولی قریب که 7 سال میشه بعد الکی همکاری کرده استودیم و من خیلی شاد هستم که نبیشر پایندایف همچون کارگردان در تئاتر فعالیت میبرند و همچون هنرمند فعالیت میبرند و اون نمایش هایی که نبیشر پایندایف روی صحنه میگذارند البته پسندی تماشابین است. کارگردانی که سواد ندارد، قلم ندارد، دید خودش ندارد و هیچ وقت پیش رفته نمیتواند. کارگردان باید پیش از همه هویت ملی داشته باشد، سواد ملی داشته باشد، از فرهنگ گذشته اولاد و اجداد خود تا آریان باید باخبر باشد. در رگ و خونی وی باید این چیز جوش زده ایستد. خوب است چیزان جمع انسان به انسان رسید. نه، این گناه گیدهی ماندگی، حقیرت کسیدی شد ناپدید. دعایی که یک باره گم کردم. نبیشر پایندایف همچنان در اکثر فیلم های زمان استقلال نقش های خرد و بزرگ دارد. کارگردان ها بیشتر او را در نقش های کوتاه که دارای خاراکتر هستند انتخاب میکنند. در فیلم های امید آخرین، تاکسی، معنی حیات، سیاره رنگ عوض میکند. 12 سال انتظاری، یکی از میلیون و یک قطار فیلم های دیگر او را دیدن ممکن است. امروزها در ده ها فیلم های با نفوذ تاجیک فیلم و بیرون از آن گویم اگر خطا نمی کنم نقش آفریده است. بعضا به من هم میگوین و نبیشر پایندایف هم میگن که شمایان بسیارتر فیلم های منفی بازی میکنید. چرا؟ تکلیف میکنن با اونی که ما رو آموزانده اند. وقتی که تو نقش مثبت منفی بازی میکنی، همیشه یک یعنی عقیده بزرگان ساحه تئاتر هست که اگر در اجرایش злого ищи где он добрый. نه هر کس اینو بازی کرده میتواند و از عهده همه نقشایی که به او میفرمایند 100% میبراید. خیلی ما را تا بیان آید همه آبی جیهون با همه پهناوری زیر پاشون پردیان
آید همه ҳамзамон набишер пояндаев дар донишгоҳи давлатии хуҷанд барои омода намудани ҳунармандони ҷавон саҳм гузоштааст. якчанд сол роҳбарии бахши вилоятии ансамбли базморо ва мудирияти бахши ҳуқуқи муаллифро дар вилояти Суғд ба уҳда дошт. имрӯз дар театр ба ҳайси коргардон фаъолият мекунад. саҳнаҳои ҷолибро интихоб мекунад, бо ҳунармандони ҷавон ҳамкории хуб дорад ва ҳамеша мекӯшад то тавонад дар рушди санъати театру кино саҳм гузорад. ва бовар дорам то он рӯзе ки дар дил қувват аст, дар почак равон аст, дар сар ақл аст, барои рушди соҳаи театр, фарҳанг, он анъанаҳои миллие ки аз ниёкони мо омадааст, барои насли оянда боқӣ гузорам. ва хеле шодам ки имрӯз дар барам шогирдонам ҳастанд. он шогирдоне ки ман 5 сол сабақи актёрӣ омӯзондам дар факултати санъат, имрӯз дар беқавватам ҳастанд. ҳазор бор шукр мекунам ки сайрам нигматона дар болои сарамо дуогӯ ҳастанд. бисёр пирои ҳунар инҷо ҳастанд. абдуҳамид каримов, асрор камолиддинов, ҳакимҷон ахмедов, мана қариб аз маха 2 сол калонам бошад, мирзо ахмедов, зульфия тӯйчиева, ҳунарманди халқии тоҷикистон, гавҳарапа ки 85 ба даромадагӣ ҳастанд. чӣ хел шукр намекунӣ вақте ки устодо дар барата дуогӯҳо ҳастанд, ҳамсолот ҳастанд дар бихинат ва шогирдонат ҳастанд чун қанот. ман шукри ин давлат, шукри ин миллат, шукри ин фарҳанга мекунам ки бигзор ин миллат то кайҳон, аз ориён то кайҳон ҳамеша дар парвоз бошад.